маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2023 тасмим гирифт дар ноҳияи ҷаборрасулов нуқтаи ба қайдгирии довталабонро таъсис диҳад. зеро дар ҳудуди ин ноҳия талаботи довталабон барои дохил шудан ба донишгоҳҳои оливу касбӣ бештар аст. ҳоло дар заминаи муассисаи таҳсилоти ҳамагонии рақами 27 нуқтаи ба қайдгирии довталаб ташкил карда шуд ва он фаъолияти худро идома медиҳад. خدکننده‌های ما برای در ناحیه خود نقطه به قیدگیری گشوده شدن بسیار خرسند هستند. یک روح الهام نو برداشتند. از همین سبب نظر به سالهای گذشته بسیار فعال هستند. соли таҳсили 2022-2023 муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонии ноҳияи ҷаборрасуловро 1200 нафар хатм мекунанд. То имрӯз 112 нафар аллакай ба рӯйхати маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Соғд ворид шуданд. ин нишондод беш аз 60% дар ин минтақа ташкил мекунад. аз рӯи таҳлилҳо бештари довталабон кластерҳои аввал ва панҷумро интихоб кардаанд. قریب که 66% را در بر میگیرد و در صحبت با باقی مانده خدکننده ها وعده دادند که کسب‌های دوست داشته خود را انتخاب کرده در روزهای نزدیک از قید میگذرند. ин духтарак соли равон мактабро хатм мекунад. вай ҳоло ба нуқтаи ба қайдгирии довталабон ки дар заминаи мактаби 27 ноҳия ҷойгир аст омад то ҳуҷҷатҳояшро супорад. мегӯяд хоҳаронаш барои супоридани ҳуҷҷат ва ба қайдгирӣ дар маркази миллии тестӣ ба шаҳри хуҷанд рафта буд. аммо имрӯз нуқтаи ба қайдгирӣ дар ҳудуди ноҳия ташкил шуд ва барои супоридани ҳуҷҷат ва ба қайд гузоштан ба вай то андозае осон гардид, зеро вақт ва маблағи иловагӣ масраф намекунад то шаҳри хуҷанд раваду دوباره به زادگاهش برگردد. اختصاص سیوم زبان‌های خارجی. کی شدن می‌خواهید؟ خودم معلم زبان انگلیسی. برای آن که من با زبان انگلیسی خیلی شوق زیاد دارم، خواهم که در آینده زبان‌های خارجی را خود اسخ کنم. дар вилояти Соғд то санаи 13 апрел 16236 нафар ҳуҷҷатҳои худро супорида ба рӯйхати маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ворид шуданд. ин рақам 50% қабули довталабонро ба муассисаҳои оливу касбӣ ташкил медиҳад. ҳанӯз ба қайдгирии довталабон ҷараён дорад. мақсади ба қайдгирии хоҳишмандон дар имтиҳонҳои марказии дохилшавӣ дар вилояти Соғд 16 нуқтаи ба қайдгирӣ таъсис дода шудааст. то имрӯз зиёда аз 50% хатмкунандагони шаҳру ноҳияҳо аз қайд гузаштанд ки зиёда аз 16 000 нафарро ташкил медиҳанд. шаҳру ноҳияҳое ки нисбатан зиёдтар супориданд ин истиқлол, шаҳри Истиқлол, Исфара, ноҳияи Ҷаборрасулов, шаҳри Хуҷанд ва Спитамет мебошанд. ба қайдгирии довталабон аз 1 март оғоз гардида то охири моҳи апрел идома мекунад. дар ин муддат бояд хатмкунандагон ки хоҳиши дохил шудан ба донишгоҳҳои оливу касбии хусусиро доранд ба рӯйхати маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ворид шаванд. бояд қайд кард ки мактабҳои вилояти Соғдро соли равон беш аз 31 000 нафар хатм мекунанд ки ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта наздик 4 000 нафар кам мебошад. гузориши Мафтунуш Кур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.